Салом дӯстон! Медонед, барои чӣ Гугл ва Ютубро дар Тоҷикистон бастем? Агар дар хотир дошта бошед, 2 рӯз пеш афсонае баромад. Дар афсона бурро хело хуб фаҳмондам, барои чӣ ман язнаи худро куштаам. Биёед, ин афсонаро бори дигар тамошо кунем. Жил-был волк, зубами щелк. А рядом жил лис, весь при делах и в шоколаде. У лиса не жизнь, а сказка. Подходит как-то волк к лису и говорит: «Научи, чё как. Замаяло меня, хочу жизни по-взрослому, хочу жить, как ты. Ну, что делать, расскажи». А лис ему отвечает: «Не ссы, пристрою куда надо, работа не пыльная, сиди себе в кресле и потихоньку рыбку таскай. По правилам. Не суетись, бери где помногу, где помалу, все сгодится». И вот сидит волк, глазами по сторонам зыркает, и вроде все так делают. И у него получается. И большую рыбку вытащит, и поменьше. Но как-то раз лис за долей приходит, а волк ему и говорит: «Извини, кум, что-то у меня рыба от хвоста не отлипает». А лис взял и Правда колет глаза. Ҳамин тавр не? Бузичакҳои ман, кай шумо мефаҳмед, ки ман диктатор, тиран, ман қонуну қоидаи шаҳрвандони Тоҷикистонро задагӣ? Бег Зуҳуров, сагчаи ман, шуморо бе Гуглу бе Ютуб монд. Бег Зуҳуров, сагаки дӯст медоштаи ман, акадоме ки маро ҷаноби олӣ мехонад, падари миллат мегӯяд, ӯ бузаки ман аст, бузак. Эй мардум, шумо аз ман монда нашудед? Ман шуморо намеписандам. Шумо бошед, маро падари миллат мегӯед, сояи худо мегӯед. Умаралӣ Қувватов ба шумо садҳо пеш овард. Шумо ин сафҳоро гӯш карда, ба ӯ бовар накарда истодаед. Бисёратон мегӯед, ки ҷаноби олӣ ватанро обод карда истодааст. Эй калаварам, чӣ ободӣ мебинӣ? Имрӯз ман Ютубро бастам ҳамроҳи Гугл, пагоҳ интернетро мебандам. Шумо ҳама бояд говсар бошед, гӯспанд бошед. Ман бо оилаям шуморо бояд хунатонро макам. Бузичакҳои ман, ба ман одами босавод дар кор нест. Ӯ як бор сагаки маро, Бег Зуҳуровро, бубинед. Каллаварам, чизе нест дар кала, вазири связаш мондам. Шумо то ҳозирам Қувватовро бовар намекунед. Чанд вақт пеш мисли Қувватов як одам буд. Ӯ гуфт, замин курашакл аст. Одамон гуфтанд, не, замин ҳавор аст, ва ӯ одамро оташ заданд. Кияк баромад.